дар чемпионат ҷон ман мағлуб шудам. Яъне ягон синаро кас нанамудам ва ман хело яъне роҳафтода шудам. Ба худам гуфтам ки ман наметавонам қаҳрамони ҷаҳон шавам. Падарам мегуфт ки бачам аз пай кор шав, дигар тамринро бас кун ва модарам ба ман мегуфт ки тамрин намо, ман аз ту боварӣ дорам ки чӣ орзуе ки дар дилат дорӣ ба орзуҳоят мерасӣ. Ман яъне гапҳои модарамро ҳамаҷониба қадр мекардам ва хушҳолам ки гапи модарамро гирифтам ва ба қуллаҳои ҳамин баланди варзиш расидам.